салом алайкум, бинандагони хабар-тиҷӣ. Умедворам ки ҳаматан сеҳату саломат ҳастед. Ва чӣ хеле ки имрӯз ман ба шумо як хабар медиҳам, ки хабари нохуш аст, ки ин дар Тоҷикистон коронавирус омадааст ва уже 15 нафар ба ин дучор шуданд. Ва дӯстони азиз, ман чӣ хеле ки гуфтаниям, шумо худатонро эҳтиёт кунед ва дастҳоятонро тез тез шӯед ва ҷойи одами бисёр суҳбат накунед. Ва ин бисёр бемории сахт аст. Вале фикри ман ҳамин аст, ки дар Тоҷикистон коронавирус долга намемонад. Барои чӣ? Барои он ки Тоҷикистон, аз тарафи Тоҷикистон ҳеҷ кас ба сайру гашти шаҳрҳо нарафта буд. Ин вай аз тарафи Русия рафтагӣ ё аз тарафи Китай омадагӣ. Ҳамон одамҳояш ҷудо карданд, онҳо ҳозир дар больница ҳастанд ва ҳозир контрол строгӣ шудагӣ, тамоми бозорҳо, масҷидҳо ҳама маҳкам шудагӣ ва ба ҳеҷ касо наметавонанд ҳозир сайру гашт кунанд дар шаҳри Душанбею, дар Хуҷанд. Барои он ки дар Хуҷанд 12 кас, дар Душанбе 5 кас. Ва чӣ хеле ки мо шумо медонем, дӯстони азиз, дар Русия хеле зиёд шудагӣ аст. Аз 102,000 кас уже касал шудагӣ. Ва шумо бояд худатонро эҳтиёт кунед, чӣ дар Тоҷикистон ҳастед ва чӣ дар Русия. Худованд нигаҳдор, нигаҳбони мо ва шумо бошад, ҳамавақт касал нашавед. Ва табибон чӣ хеле ки гуфтанд, мо бояд давоми 1 моҳ хона шинем. Ин ваксинаи дории бисёр зӯри, аз ҳама наздаш дору ҳамин хона шиштан. Агар шумо хона нишастед, ин гарави саломатист, шумо касал намешавед ҳеҷ вақт. Агар бисёр кӯча гардед, шумо ҳатман ба ин касалӣ дучор мешавед. Ё ки кӯча баромдед, ба магазин равед ё ба бозор, ҳатман омада дастҳоятонро шӯед. Ва чӣ саволҳо доред, дар комментария нависед, ҳатман мо ҷавоб медиҳем ба шумо.